тимур алиев баъд аз хостгориҳои бенатиҷа ва нархи гарони қалинг тасмим гирифт издивоҷ нокарда дубора ба русия баргардад. ин муҳоҷир аз пул ё қалинге ки аз ҷониби духтар талаб мекунанд норозӣ аст. модарам се духтаре ки вират карда худш се хона рафт мисол ками камаш 15000 сомон гуфтан. 15000 сомон гуфтан 100000 рус мешавад. Где-то 100000 дар кора ки ту мисол туй кини зан мегири мисол. дар чанд вақти охир мавзӯи қалинг ё маблағе ки ҷониби духтар аз хонаводаи домод талаб мекунад дар миёни сокинон баҳс мешавад. бархе домодҳо мисли қаҳрамони мо ин маблағро гарон медонанд. хонаводаҳои духтар дар навбати худ ба нархи ҳамеша рӯ ба болои бозор ишора мекунанд. ҷониби арӯзшавандаҳо мегӯянд маблағи маҳр ба харҷи тӯй ва хариди ҷиҳоз сарф мешавад. ҷиҳозе ки ба хонаи домод бурда мешавад. дар тоҷикистон масъалаи хонадоршавӣ ва зуд аз ҳам пошидани хонаводаҳои ҷавон мавзӯи доғ аст. бештари ҷавонон ки аз муҳоҷират маблағ ба даст меоранд, кӯшиш мекунанд бо харҷҳои камтар тӯй кунанд. баҳсҳои молии пеш аз тӯй гоҳе боиси ноустувории хонаводаҳои ҷавон мешавад. ҷомеашиносон аз паёмадҳои манфии чунин ноустувории оилаҳо нигаронӣ мекунанд. таъссурош ҳамин аст ки дар бисёри маврид зану шавҳар оила бунёд мекунанд, бо чӣ қадар машаққатҳо ба чак маблағ ҷамъ мекунанд, дар Федератсияи Россия меояд, хароҷоти тӯй мекунад, духтаракам мебаранд, яъне ки баъди чанд муддат зиндагии онҳо намешавад, аз якдигар ҷудо мешаванд. ва як тараф бачадорода осон шудагӣ аст ки мисол бо рафта кор мекунанд, бо омада зан мегиранд. лекин инҷода тақдири духтарак аллакай камтарак чӣ мешавад ки духтар дуюмбора ками дар кам ҳолатҳое мешавад ки дуюмбора шавҳар мекунад. дилсард шудани ин ҷавон аз харҷи зиёди тӯй дар ҳолест ки 10 сол боз дар Тоҷикистон маъракаҳо тибқи қонун танзим мешаванд. коршиносон мегӯянд решаи масъала на дар арзиши маҳру қалинг, балки дар набуди ҷойи кори мувофиқ дар кишвар аст.